Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шоми ҳаматон ба хайр бошад. Умедворам ки маро дуруст дида истодед, дуруст фаҳмида истодед. Хуб, инстаграмам гиром мекунем. Инстаграми мо албатта mfilm tjk аст дӯстони азиз. Инстаграм гиром шуд. ютуб. Хуб, агар маро дида бошед дӯстони азиз, ягон комментарий, ягон чи нависонед, то ман фаҳмам ки маро дида истодед. хуб, ман агар як бор худам проверка кунам, агар ютуб кати ман агар як бор худам проверка кунам, агар ютуб кати беҳтарин, беҳтарин, аллакай хуб аст. Эфири мо рафта истодааст дӯстони азиз. Беҳтарин. хуб, мо суҳбата шурӯъ мекунем дӯстони азиз. Суҳбата шурӯъ мекунем. Имрӯз мо дар бораи сохтани шахсият ва дар бораи якчанд комментариё ки шумо кардед, дар бораи онҳо каме суҳбат мекунем иншоаллоҳ. хуб, сохтани шахсият. Шахсиятро мо чӣ гуна месозем дӯстони азиз? Шахсиятро дӯстони азиз мо барои шахсиятро сохтан хеле бисёр китоб хондан лозим. Аз қабили китобҳои Қуръон, китобҳои исломӣ ва баъд ҳастанд бисёр китобҳои шахсияте ки аз китобҳои устод Саидмурод Давлатов, яъне устоди мо ҳастанд. Мо беҳад китобҳои онҳоро мо мехонем, ҳурмат мекунем иншоаллоҳ. аз паси ҳамон рафта истодем иншоаллоҳ. ман ягон чиз надида истодиам. ростига ман надида истодиам. Ман оё ягон комментария дида метавонам ё на? Хуб, бигзор на другой странице. Наверно, вот. ростига ман надида истодиам ки ман оё ягон комментария дида метавонам ё на? ман кани нависонам ягон комментария. шояд ман фаҳмам ки комментария ман кор карда истодааст ё на? Наверно, вот. Бале, беҳтарин. Беҳтарин. Хуб. шумо маро аллакай маълум аст ки дида истодед. Беҳтарин. аллакай хуб аст. Хуб, дӯстони азиз, бори дигар мегӯям, мавзӯи имрӯзаи мо дарбояд ва идора кардани вақти худ аст. Иншоаллоҳ ки дар эфири гузашта мо дар ин масъала гуфта гузаштем ва дар ин эфири имрӯза мо бо пурратару хубтар мекунем иншоаллоҳ. хуб, дар бораи сохтани шахсият чӣ гуфтанӣ ҳастем? Мо бояд ки чӣ кор кунем? ҳар як кас метавонад ки шахсияти худашро бисозад дӯстони азиз. Ҳар як кас метавонад ин корро кунад, вале каме ҳаракат карданаш лозим. бояд ки чӣ кор кунад? Бояд ки аз хондани китобҳои худинкишофтӣ, яъне саморазвития,
аз хондани ин китобҳо бояд ки шурӯъ кунад ва дӯстони азиз гумон мекунам ки ҳар нафаре ки ин китобҳоро пайдо карда мехонад барои вай хеле маҳфул мешавад. Масалан, ман тавсия медиҳам китобҳои устод Саидмурод Давлатовро аз китоби как найти свои силни сторони барои сохтани шахсият хеле барои шумо кӯмак мекунад. ба забони тоҷикишам ҳаст дӯстони азиз, истеъдоди худододро дар худ ёбед ва комёб шавед. бовар кунед беҳтарин китоб аст. Ман гумон мекунам ки вақте шумо ин китобро ҳатман пайдо мекунед, мехонед, гумон мекунам хеле барои шумо кӯмак мекунад. дар ин китоб устод чӣ хел сохтани шахсияти устод гуфтагӣ ҳастанд. чӣ хел дар ин китоб масалан устод гуфтагианд ки чӣ хел нақшагузорӣ, чӣ хел стратегия ҳаёти худатонро тартиб диҳед. агар нафаре ки дӯстони азиз шахсияти худро сохта натавонад, вай маълум аст ки вақти худро идрок карда наметавонад. вай маълум аст ки ҳаёти худро ба нақша нагирифтааст. ба ҳамин хотир дӯстони азизам ҳаракат кунед ки якум коре ки мекунед бояд вақти худатонро ба нақша бигиред. инсоне ки нақша надорад, инсоне ки дар ҳаёт мақсад надорад, нақша надорад, гумон мекунам ҳаёти вай ҳамин хел гузаштан мегирад. ҳаёти вай дигарро идора мекунанд. яъне ки ба қавли оддӣ карда фаҳмонем бозичаи дасти дигарро мешавад. ба ҳамин хотир ҳаракат кунед ки нақшаҳои худро созед ва аз пайи стратегияи ҳаёти худ бошед. гумон мекунам бароятон хеле кӯмак мекунад. агар инсон зиндагии худро нанависад, ӯ аз зиндагии дигарон нусха мебарорад. дӯстони азиз, яъне ки чӣ хел агар шумо стратегияи ҳаёти худро ба нақша нагиред, шумо корҳое ки дигарон мекунанд ҳава просто нусхабардорӣ мекунед. масалан, як кас фруктовӣ мефурӯшӣ мекунад, шумо меред аз паси вай ҳамин корро мекунед. як кас масалан аз хито ягон чибборо мебиёрад, ин дар масъалаи бизнес, ман тиҷорат гуфта истодиам. як кас масалан аз хитои бор мебиёрад, тоҷикистон мефурӯшад, шумо ҳамин корро кардан мегиред. агар ки шумо мақсади дуруст надошта бошед, дигарро копировать мекунед. ва ё танҳо он амалро иҷро мекунанд ки фоида биёранд ва амалҳое ки иҷро мекунанд ки просто ягон фоида биёранд, зиндагиашон оваранд. ҳамақа кор не ки шумо просто як даромади вақтинча даромад пайдо мекунед тамом. ба ҳамин хотир ман ҳаракат кунед ки аз пайи мақсадҳои худ равед, аз пайи стратегияи ҳаёти худ шавед. иншоаллоҳ ки ҳамаш насуда меравад. хуб, хеле хуб. гумон мекунам маро дида истодест. беҳтарин, бисёр хуб аст. хуб, дар эфири гузашта дӯстон азиз якчанд нафар саволҳои беҳад аҷоиб, якчанд саволҳо дода буданд ки мақсад чӣ кор кунем, мақсад чӣ хел вақти худамонро мисол ба нақша гирем, чӣ кор кунем ки мо дуруст ба нақша гирифтан омӯзему. дигар бори дигар мегӯям, ман ба шумо як китоби тавсия дода будам дӯстони азиз. китоби блокнот аст, путеводитель ки мишти аз устод Саидмурод Давлатов. вақте ки шумо ин китобро дастрас мекунед, иншоаллоҳ ки бовар дорам ки аз пайи нақшагузории худ мешавед. иншоаллоҳ ки аз пайи ҳамин кор мешавед. вақте ки шумо аз пайи ин кор шудед, оста ҳаёти худро ба нақша гирифтан оғоз мекунед. оста мақсадҳои худро менависонед. оста ҳадафу
орзуҳои худро навистанаша меомӯзед. Як китоби дигар ҳаст, дӯстони азиз, барои стратегия ба нақша гирифтани стратегияи ҳаёти худ. Бори дигар мегӯм, путеводител ки мишти аст, яъне ки бо забони тоҷикӣ истеъдоди худододро дар худ ёбед ва комёб шавед. Дар ҳамин китоб як боби стратегия, махсусан боби стратегия овардаги ҳастанд. боби стратегия ҳаёт, саҳифаи 143 бааст, дӯстони азиз. саҳифаи 143 бааст. Анами саҳифа, дӯстони азиз, конкретно шумода мефаҳмонад ки чӣ хел стратегия ҳаётатонро ба нақша бигиред, чӣ хел як ҳаёти худро ба стратегияи муайян табдил теҳед. масалан нигоҳ кунед, ман як ҷои асосиятшро ба шумо мехонам. ҳеҷ кас намедонад ки чанд сол умрро мебинем. ба ҳисоби миёнаи умри инсон 70-80 сол аст. 25 соли аввал барои донишомӯзӣ, таҷриба ва худшиносӣ мегузарад. баъди 60-солагӣ имконияти ҷисмонии инсон назар ба миёнсолҳои сусттар мегардад ва он нерӯе ки дошт низ камтар мешавад. ягона чизе ки ман дорам ин ҳаёти ман аст. гӯш кунед, ягона чизе ки ман дорам ин ҳаёти ман аст. ман наметавонам ҷаҳонро дигар кунам, вале метавонам ҳаёти худамро тавассути ба даст овардани сарват ва муваффақият ба шоҳкорӣ табдил диҳам. дӯстони азиз, ҳаёти шумо дар дасти шумо аст. ин гапам чӣ маънӣ дорад? баъзеҳо гумон мекунанд ки бародари азиз, ҳаёти ту дар дасти Парвардигор аст. бале гапа дуруст. ҳаёти моро Парвардигор идора мекунад. лекин агар мо стратегияи ҳаёти худро табдил диҳем, агар ки мо стратегияи ҳаёти худро ба нақша бигирем, иншоаллоҳ ки ҳар чизе ки мо дар ҳаёт мехоҳем, худованд ҳамонро барои мо медиҳад. шумо инро бояд дарк карда тавонед. анамин китоб ҳатман ба шумо кӯмак мекунад ки чӣ тавр стратегияи ҳаёти худро бисозед. ба шумо кӯмак мекунад ки ҳаёти худатонро бисозед. мақсадҳои худро дуруст навишта аз худ кардан. масалан, баъзеҳо намедонанд ки чӣ мақсад доранду чӣ орзу доранд. бисёриҳо орзуя аз мақсад фарқ карда наметавонанд. ҳар дуя якҷо мекунанд. орзу дигар аст, мақсад дигар аст, дӯстони азиз. масалан орзу. ман орзу дорам ки як мошини масалан Cadillac харидорӣ кунам. дар фалон синни солам, масалан назад аз 35 солагиам ман бояд ки мошини Cadillac харидорӣ кунам. ин орзуи ман аст. масалан ин мошин нархаш $86,000 аст. нигоҳ кунед, дӯстони азиз. вақте ки шумо орзу мекунед, орзу барои шумо як мотиватсия бояд бошад. вақте ки шумо орзу мекунед, орзу барои шумо бояд як мотиватсияи хуб бошад. ин чӣ гуфтаи гап? масалан ман орзу мекунам ки мошин харам. мошини ман $86,000 аст. лекин бояд ки даромади думоҳаи ман нархи мошине ки орзу мекунам бояд бошад. хоб, нархи мошине ки ман орзу мекунам даромади думоҳаи ман бояд бошад. даромади якмоҳаи ман бояд чанд бошад? $40,000. на кам аз $43,000. баъд ман анамун мошини орзу мекардаги ман лаёқати харидан дорам. хонае ки масалан мо орзу мекунем, даромади даромади 2 солаи мо бояд бошад. ҳамин даромади 2 солаи мо чанд қадаре ки бошад, нархи хонаи мо бояд ки анамон қадар бошад. хонае ки орзу мекунем. ин орзу аст, дӯстони азиз. орзу мекунам ки масалан худованд зани хуб барои ман пайдо кунад, насиб гардонад. орзу мекунам ки Парвардигор барои ман фарзандҳои солиму солиҳа насиб кунад. инҳо ҳама орзу ҳастанд, дӯстони азиз. мақсад бошад. мақсад барои шумо
бояд ки мақсад ҳаёти маънои ҳаёти шуморо муайян мекунад. мақсади шумо масалан шумо мақсад мегузоред ки ман бояд ки то охири ҳамин сол ё ки то охири соли 2022 ман бояд ки фалон мақсад фалон қадар сум ҷамъ кунам. масалан $10,000 ҷамъ кунам. ин мақсад аст. масалан то охири 2022 ё ки шумо мақсад мегузоред ки масалан то 2023 ман бояд ки компанияи худама созам. ин мақсад аст. ин стратегияи бузург аст. шумо метавонед ки анамин хел стратегия мондаа аз паси анамин стратегия ососта нақшаҳои ҳаррӯзаю ҳармоҳаю ҳарсолаа монда рафтан гиред. барои анамон орзуи калон ба расидан шумо бояд ки қадамҳои майда мисол оғоз карда рафтан гиред. барои такрор мекунам, барои орзу барои мақсади калон ба расидан шумо бояд ки анамин аз мақсадҳои хурд сар кунед. мақсадҳои хурди шумо кадомо ҳастанд? масалан шумо дар як сол мақсад мегузоред ки ман бояд ки 50 та китоб хонам. ин мақсади хурд аст. инҳо стратегияҳои хурд ҳастанд. ососа стратегияи шумо ҳам хеле калон шуда рафтан мегирад. устод Давлатов мегӯяд ки бояд ки шумо аз байни ҳамон орзу мақсадҳоу стратегияи ҳаёти худатон ки тартиб медиҳед аз байни ҳамонҳо муҳимтаринашро ҷудо кунед. бояд муҳимтарине ки ҳаёти шуморо тағйир медиҳанд, муҳимтарине ки маънои ҳаёти шумо ҳастанд. анамин муҳимтаринаша ки шумо ҷудо кардед аз байни анамон стратегияи ҳаёт, орзуҳотон, мақсадҳотон, баъд шумо роҳи дурусти худатона пайдо мекунед. иншоалло ки чизе баҳра гирифта истодед. ҳаракат мекунем ки беҳтарин чизҳоро барои шумо гап занем. хуб, ютуб ман комментаре надида истодиам. аҳа, дар инҷо будааст. хуб, беҳтарин. аҳа, инстаграм ба орзуро ба мақсад чӣ тавр табдил диҳем? саволи аҷиб. беҳтарин. орзуро ба мақсад чӣ тавр табдил диҳем? ҳа, нигоҳ кунед. вақте ки шумо орзу мекунед, орзуи шумо масалан ягон чӣ мехоҳед. просто ягон чӣ хостан аст орзуи шумо. масалан мо ҳозир гуфта гузаштем аллакай дар бораи орзу, чӣ хел орзу кардан, чӣ хел масалан орзуят чӣ хел ба мақсад табдил додан. ин осон аст, ягон ҷои мушкилӣ надорад. просто шумо самое главное аввал бояд ки орзуи худатона бояд ки нависед. чӣ орзу доред? нависед. чӣ мақсад доред? мақсадатонро нависонед, орзутонро нависонед. хуб, аз байни ҳаминҳо шумо бояд беҳтаринаша мисол вай кунед. беҳтаринаша ҷудо карда барои ҳаёте ки барои шумо як беҳбудӣ меорад, ҳавая бояд ки чӣ кор кунед? дар амал татбиқ карданаша шурӯъ кунед. хуб, дар бораи стратегия Гюго чӣ гуфтааст дӯстони азиз? Зиндагии мо ин як саёҳат аст. идеяи мо ин роҳнамо аст. агар раҳнамо нест, ҳама чиз қарор мегирад. мақсад барбод рафта, нерӯ бошад беҳисоб мешавад. нигоҳ кунед дӯстони азиз. агар ки дар зиндагии мо мисол агар зиндагии мо ин як саёҳат бошад, идеяи мо, чӣ идея ки мо дорем, ин чи аст? ин раҳнамои ҳаёти мо аст. агар мо идея надошта бошем, яъне ки
ҳама чиз қарор мегирад. Шумо яъне дар як ҷо ҳам хел меистед. баъд ҳаёти дигарро копировать карда рафтан мегиред. баъд дигарро шумо идора кардан мегиранд. агар ки шумо мақсади худро надошта бошед, идеяи худро надошта бошед, дар як ҷо ҳамихи қарор мегиред. бояд ки ин гапа шумо дуруст фаҳмед. бояд ин гапа нағз фаҳмед. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. хоб, инстаграм фаъол шуд. ютуб ҳам мебинем. ютуб. хоб, ютуб ҳам мебинем. то кадом дараҷа мардум ҳастанд? аҳа, беҳтарин, беҳтарин. хуб, марҳамат, ягон савол дошта бошед, ман шуморо гӯш мекунам. ягон саволҳо бошад, ягон нофаҳмиҳо бошад, марҳамат, дар бораи стратегияи ҳаёт, дар бораи сохтани шахсият, марҳамат, агар ягон саволҳо дошта бошед, ман шуморо гӯш мекунам. дар бораи орзу кардан, дар бораи мақсад гузоштан. азимов, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом додарам. дар бораи истивои маркетинг. додари азизам, мо дар бораи истивои маркетинг мавзӯи мо тамоман дигар аст. дар бораи истивои маркетинг насиб баъдтар, ягон вақти дигар шояд фурсат шавад. салом ака, ман як савол дорам. шумо чигуна зина ба зина ба муваффақият расидед? хуб, саволи беҳад азоиб. умед чоҳназаров савол додиянд ки салом ака, ман як савол дорам. шумо чигуна зина ба зина ба муваффақият расидед? дӯстони азиз, ҳоло зина ба зина ба муваффақият расидан чӣ аст? аз ҳама зинаи аввали ҳаёти шумо, аз ҳама зинаи муваффақияти шумо, дӯстони азиз, ин якум стратегияи ҳаётатонро тартиб додан аст. анамин муваффақияти зинаи аввали шумо аст. агар ки шумо анамин зинара ба хубӣ, ба пуррагӣ, яъне ки таҳлил карда бироед, тартиб дода бироед, шумо иншоаллоҳ ки зинаи стратегияи ҳаёти худтонро сохта аз пайи муваффақият мешавед. хуб, дӯстони азиз, якумин зинаи муваффақияти шумо ин стратегияи ҳаётатонро сохтан аст. барои ҳавай кӯшиш кунед ки стратегияи ҳаёти худатонро тартиб диҳед. ман дар эфири гузашта гуфтам, анамин китоб ба шумо хеле кӯмак мекунад ки чӣ хеле стратегияи ҳаёти худатонро тартиб диҳед. ин блокнот аст, дӯстони азиз. ман дар дарси гузашта ба шумо фаҳмонда будам чӣ гуна инро мо бояд ки пур кунем. ин хеле барои шумо кӯмак мекунад. ва анамин китобе ки дар дасти ман аст, бори дигар мефаҳмонам, истеъдоди худододро дар худ ёбед ва комёб шавед. Барусиш как найти свои сильные стороны аст. дар саҳифаи 143-аш ба дӯстони азиз, устод стратегияи ҳаёт овардаги ҳастанд. анаминҷа хеле осон ва ҳама қадар осон баён кардаган устод ки чӣ хел стратегияи ҳаёта бояд ки шумо тартиб диҳед. ман рости гап ин китоба нав хонда истодиам, лекин ман стратегияи ҳаётама аллакай як сол мешавад ки ман стратегияи ҳаётаи худамро тартиб дода будам. 1 сол пеш буд. худо ба шукр, аз паси мақсадҳои худ ҳастем, аз паси орзу ҳадафҳои худ ҳастем, иншоаллоҳ. хуб, инстаграм, ютуб. аҳа. хуб, ягон савол дошта бошед, марҳамат, дӯстони азиз. боз чӣ савол дошта бошед, ман шуморо гӯш мекунам. ман пайваста видеои шуморо тамошо мекунам. ака, саволҳои ман зиёд аст. ман мехоҳам ба шумо ба WhatsApp гап занам.
марҳамат додарам, метавонед ҳаминҷо суҳбат кунед. Ватсаби мо дар каналамон ҳаст. Ютуб бароед канал ба ватсабамон, телеграм, ватсап, сайтҳои мо ҳамаш ҳастанд. Марҳамат дароед, ҳатман чизе ки савол дошта бошед, ман шуморо гӯш мекунам. Агар тавонем, ҳатман ҷавоб медиҳем. Чӣ бане? гӯш кар шуд я. беҳтарин, гӯш кардесед, беҳтарин. ҳатман гӯш кунед. хуб, марҳамат. Дар ютуб ман якчанд нафар як лаҳза. шумо метавонед саволотатон додан гиред, дӯстони азиз. метавонед ки саволои худро додан гиред. беҳтарин. мактаби муваффақиятро чӣ хел дарёфт кунем? саволи беҳад аҷиб. мактаби муваффақиятро чӣ хел дарёфт кунем? мактаби муваффақият, додари азизам, мактаби муваффақият аслан худи инсон аст. худи инсон мактаби муваффақияти худро худаш месозад. бовар кунед, илми муваффақиятро ягон вуз ба шумо намеомӯзонад. шумо инро фаромӯш накунед. ягон вуз, ягон донишгоҳ, ягон донишкада илми муваффақиятро, илми молиявиро, чӣ хел идора кардани вақтро, чӣ хел идора кардани пулро барои шумо намеомӯзонад. танҳо шумо худатон ин чизҳоро меомӯзонед. худатон танҳо ин чизҳоро меомӯзед. бовар кунед. аз хондани китобҳои муваффақият шурӯъ кунед. аз тамошои видеоҳои инсонҳои муваффақ оғоз кунед. медонед ман дар соли 2021 чӣ мақсад гузошта будам? ҳаёти 10 одами муваффаqa. акнун ман унҷо миллионер нависта будам. ҳаёти 10 миллионери муваффақи тоҷика меомӯзам аз наздик. 7 нафараша аз наздик рафта консултатсия гирифта омӯхтам ҳаёташро. бовар кунед. анамин аст зинаи муваффақияти шумо. шумо аввал ҳаёти муваффақияти дигарро меомӯзед. ососта ҳаёти ҳавайҳо шумо ба таъсир кардан мегирад. ососа шумо худатонро сохтан мегиред. бовар кунед. хуб, инстаграм ягон савол нест. инстаграмба. хуб, ютубба танҳо як нафар ба фикрам мебудааст. ваалайкум ассалом. Садам. хуш омадед Садамҷон. умед чӣ нестиян? принсипҳои шахсиятро номбар кунед. хеле принсипҳо дорад, бовар кунед. шахсият беҳад принсипҳои зиёд дорад. масалан, яке аз принсипи шахсият ин ҳаёти худро идора кардан аст. яке аз принсипи асосии шахсият анами ҳаёти худро идора кардан аст. агар ки шумо ҳаёти худатон идора карда тавонед, шумо ососа шахсияти худро сохта метавонед. аслан шахсиятро сохтан бештар китобҳои духовност шуморо кӯмак мекунад. китобҳои духовност барои шахсиятро сохтан, таҳкурсии шахсиятро сохтан, ман гумон мекунам ин фикри шахсии ман аст. ростига бакун шояд ки хато бошад. лекин ман аз анамин хондани китобҳои
исломӣ таҳкурсии шахсиятамро масалан мустаҳкам карда истодиам. Ин фикри шахсии ман аст. баъд анамин китобҳои устод Давлатов. Рости гап ман аҷоиб характер доштам. вақте ки анамин китобҳои Давлатова омӯхтанашро шурӯъ кардам, аллакай 1 солу 3 моҳ мешавад ки ман аз паси ҳамин кор ҳастам. ман хеле дигар шудам, бовар кунед. шахсияти ман дигар шудагиаст, фикронаи ман дигар шудагиаст. алҳамдулиллоҳ хеле тағйир ёфтагиам. нафаҳмидам. Садам чӣ гуфтааст? Чӣ хел касби чӣ хел касби дӯстдоштаамро ёбам? Хуб, Садам ҷон, нигоҳ кунед. чӣ хел шумо касби дӯстдоштаро пайдо мекунед? Анамин китоб ба шумо хеле кӯмак мекунад. Как найти свои сильные стороны. ба тоҷикӣ истеъдоди худро бубахшед. истеъдоди худро дар худ пайдо кунед ва комёб шавед. анамин китоб ба шумо кӯмак мекунад чӣ хел таланти худро пайдо кунед. чӣ хел дар зиндагӣ шумо ба кадом соҳа шумо талант доред. таланти худатонро мисол пайдо кунед. чӣ тавр анамин китоб ба шумо кӯмак мекунад. гумон мекунам хеле барои шумо кӯмак мекунад. ман якчанд ваша гап мезанам. масалан шумо дар кадом коре ки ҳамон коре шумо мекунед шумо хастагитонро намефаҳмед, анамин кор барои шумо беҳтарин кор аст. шумо маро ба фикрам дуруст фаҳмидед. Садам ҷон, агар шумо масалан кори дӯстдоштаи ман дар компютер кор кардан аст. ман программист ҳастам. кори дӯстдоштаи ман дар назди компютер кор кардан аст. ба ягон программа кор кардан аст. дар ягон сайт кор кардан аст. ман ҳама вақт ҳаракат мекунам. ман дар назди компютер шунам 5-6 соат дар назди компютер мешинам, барои ки ин дӯстдошт ман ҳаминро дӯст медорам. ба компютер кор карданам ман беҳад дӯст медорам. бозӣ не. бовар мекунед ман 1 сол ба фикрам 1 бор 2 бор мумкин бозӣ кардагӣ бошам. бозӣ не. фақат ягон программа кор кардан, ягон чиз сохтан, намедонам ягон сайт сохтан, ягон программа сохтан, ҳамин коро. ман ҳамин корро дӯст медорам. бо компютер кор карданам ман дӯст медорам. анамин кори ман аст. ман аллакай фаҳмидам. худо ба шукр анамин китобро хондам. хеле ман фаҳмидам ки касби дӯстдоштаи ман ҳамин аст. ман оянда дар ҳамин касб бизнес кардан мехоҳам. иншоаллоҳ. ман пул дорам 55,000 сомон. касби дӯстдошта надорам. хуб, Садам ҷон, агар ки шумо пул доред, агар ки шумо илми молиявиятон суст бошад, шумо пулатонро бой метиҳед. бовар кунед. агар ки шумо 55,000 100,000 дошта бошед, шумо он пула дара бой метиҳед. агар ки шумо илми молиявиятон суст бошад, шумо ҳатман ба курсҳои Давлатов равед. ба маркази Само омада чӣ тавр идора кардани пула омӯзед. тамоми китобҳои устода хонед. китоби ман ва пул қисми 1-2 ба шумо хеле кӯмак мекунад ки то тавонед пулатонро идора кунед. анамин пуле ки доред ҳава як тиҷорат созед. вале бар замин шумо бояд ки китобҳое хонед ки саморазвитияи шумо зиёд мекунад, ба шумо мотиватсия метиҳад, шахсияти шуморо пайдо мекунад, бедор мекунад, стратегияи ҳаёти шуморо меомӯзонад ки чӣ хел стратегиятонро созед. ин беҳад барои шумо кӯмак мекунад. хуб, ассалому алайкум. ва алайкум ассалом Дилшодҷон, хуш омадед. ютуб ягон комментария. хуб, беҳтарин. хуб, ягон комментария, ягон савол дошта бошед, марҳамат дӯстони азиз.
4 дақиқа дига мо вақт дорем барои нависондан, барои ҷавоб додан, барои эфира ҷамъбаст кардан. 4 дақиқа дига вақт дорем. То ҷое ман аз наворҳои шумо медонам, программист ҳастед. Ман завқи баланд дорам. Мехоҳам шумо маро ба шогирдӣ қабул намоед. Ман низ мехоҳам программаи шумо медонед ба ман нишон диҳед. Пешакӣ раҳмат. Додари азизам, ман дар шаҳри Москав ҳастам. Ягон мушкиле нест. Шумо ҳамин канали мо ба ҳатман об нашавед. Ман ҳар ҳафта як барнома дорам. Рости гап ҳамин бегоҳ мемонам. барномаи рӯзи шанбе ман рости гап як ҷо сафар доштам, успеҳ накардам. Ба ҳамин хотир ҳамин бегоҳ иншоалло ҳозир мемонам. ҳамон барнома аллакай тайёр аст, ҳозир мемонамаш. Ва ҳар як барномае ки мо мекунем дар омада тамошо кунед. Иншоалло шумо дар он ҷа чизе мегиред. Ва ватсапи мо, сомонаҳои мо дар ҳамин комментарии видеомона бинед, ҳамаш ҳастанд. тамоми сомонаҳо дар фейсбук, дар инстаграм, дар ютуб, ватсапамон ҳатто ҳаст, телеграмамон ҳаст. марҳамат нависонед, ҳатман чӣ хизмате бошад иҷро мекунем. чӣ хел китобро хуб хонем дар ёд истад? тарзи хондани китоб беҳтарин. Як роҳи аз ҳама осон аст, роҳи устод Давлатов аст. шумо масалан китоба мехонед, нигоҳ кунед. Дар ин бора ман якчанд барнома кардагӣ ҳастам, якчанд эфирҳо кардагӣ ҳастам. дар бораи хондани китоб чӣ кор кунем ки китобхон шавем? Мо эфир дорем, то есть барнома дорем, ҳатман дар омада тамошо кунед. Эфир кардагиам ман дар ин масъала. хуб, вақте ки шумо ҳамин китоба масалан мехонед, якта фломастери сабз мегиред. масалан дута фломастер мегиред, якта сабз, якта сурх. анами китобро мехонед, ҷоҳои асосиша бо ранги сабз када рафтан мегиред. ҷоҳое ки ба шумо даркор нест, бо ранги сурх видилит кардан мегиред. ба шумо даркор нест чӣ гуфтаи гап. масалан шумо ягон характери бад доред, мехоҳед ки ҳавай нест шавад. ранги сурхати характери бад доред ки ҳавай дар шумо ҳаст. ҳавай ба ранги сурх видилит мекунед, шитобе ҳавай дар ҳамин ҷаи шумо часпида истад. барои самаразвития бошад, барои муваффақият бошад, ҷоҳое ки муваффақият ба дахл дорад, ҷоҳое ки идора кардани пул ба, идора кардани маблағ ба, идора кардани вақт ба, стратегия ҳаёта сохтан ба, ҳама ино ба воситаи ранги сабз метавонед ки видилит кунед. вақте ки шумо ин китобро як бор ҳамин тавр хати хондед, аллакай дуюм таврба шумо дига поли ин китобро намехонед. дуюм таврба аллакай шумо ҳамон ҷоҳои видилит кардагитонро мехонед. сразу ҳамҷата печат мезанад. бовар кунед, ин вариант беҳтарин вариант аст ки шумо барои хондани китоб аз худ мекунед. бовар кунед. так беҳтарин. ман тамошо мекунам ака ҳама вақт. ман дар ватсап ҳатман менависам. оё шумо маро ба шогирдӣ қабул менамоед, если честно? конечно, марҳамат. иншоалло ҳаракат кунед, бо мо пайваст шавед. то ҷое метавонем ба шумо кӯмак кунем. ягон мушкиле нест. марҳамат. аслан контенти мо дар интернет, дӯстони азиз, ду направление аст. яке направление программист, дигаре направление муваффақият. ҳамин ду контента мо ба пеш мебарем дар интернет, дар сомонаи ютуб, дар сомонаи инстаграм, мфилм тҷк, дар ҳамаи сайтҳо ҳастаст. иншоалло дар омада подписатсия кунед. иншоалло ки дар ҳамин ду направление мо ба шумо ҳар чизе донем пешкаш мекунем дар бораи муваффақият ва дар бораи барномасозӣ. так беҳтарин. хуб, инстаграм. хуб, дӯстони азиз, вақти мо ба охир мерасад. аллакай вақти мо ба охир расид. иншоалло ки видео дар ютуб сохранид мекунем, инстаграмба сохранид мекунем. ҳатман дар омада бори дигар гӯш кунед, тамошо кунед ва ягон ҷои нофаҳмо бошад, ҳатман дар комментария нависонед. ман аз ҳамаи шумо узр мепурсам, барое ки камтар мо хатогӣ кардем, камтар
мо барвақт пайваст шуда натавонистем, барое ки камтар коромон буд, камтар мушкилӣ доштем. Ба ҳамин хотир ҳамаатон узри зиёд. Худо нигаҳбонатон бошад. Иншоаллоҳ ки ҳама сеҳату саломат ҳастед. Худо нигаҳбонатон, дӯстони азиз.